ВИЧ-инфицированных растет. На первом месте заражение половым путем. Дилам кӯчи гум мезанаду аз сабаби ки ҳамсояҳо муносибаташон нағз не, намебурам. Ин зан 48-сола аст ва 18 сол боз бо вируси норасоии масунияти бадан ё ВИЧ зиндагӣ дорад. Мегӯяд, ки бемориро шавҳараш соли 2007 аз муҳоҷирати корӣ аз Русия овардааст. Ман худам донор будам. Донори анализ бурдам, ки ҳамин беморӣ поён шуд. Бенам вай СПИД навистагӣ, ман хаёл кардам, наход ман ҳамин СПИД шудошам гуфта, гира гира карда то фаҳмонда диҳӣ шоковый состояние. Фаҳмидам, ки что ман сироят ёфтагӣ. Аввалам Россия рафтомдагӣ ва одам ки ди алоқа мекунам, сироят ёфтагӣ. 2007 эси ман ҳамин беморӣ киди то ҳамин рӯза мубориза будам досиям. Ин зан мегӯяд, баъди ошкор шудани бемориаш муносибати хешовандон ва ҳамсояҳо бо ӯ пурра дигар шуд. Шавҳараш чанд сол пеш вафот кард. Ҳамсояҳо иқди нағз не, худаша мекашад, гап намезанад. Рост, муносибати ҳамсояҳо, хешу таворо ҳамаш тун рӯгарондам. Ҷумшӯӣ кунам, агар торик беримба тунук кунам, инҷо тунук накун, мегузарад гуфта, торои ҷумшӯӣ канда партофтам. Хонам ба ҷумшӯима тунук мекунам то ҳамин рӯзе. Хешо уже ҳазар кард. Ман хаёл кардам, ки агар вао ҳазар кардошад, хони ман ҳеч ки намебиёд. Ман як худам танҳо мондам, мобайни замину осмон ба мондам гуфта, чанд бор худмо худкушӣ даст додам. Хайрият, фарзандам будааст. Рӯи хотири фарзандама киде зиндагӣ кардосиям. Хай, мана АРВ терапия хӯрдосиям, мана саломатим нағз. Қаҳрамони гузориши мо мегӯяд, писараш ҳар моҳ аз муҳоҷирати корӣ аз Русия пул мефиристад. Бо вуҷуди ин, солҳои охир барои муолиҷа бо душвории молӣ рӯбарӯ гардидааст. Шишмава як бор лечение, як сол ба шишмава як бор лечение мегирам. Лечениеҳомо пеш бепул буд, доруҳо ёрдам буд. Ҳозир доруҳомои худомо хариданомо дар кор. Доруҳомо қариби то питание, то доруҳомо 3-4 ҳазор пул мебуравад. Ба маълумоти Вазорати тандурустии Тоҷикистон, дар соли 2024 беш аз 1000 мавриди сирояти бемории ВИЧ ошкор шудааст. Аксари онҳо ё дар Русия ба ин беморӣ гирифтор шудаанд, ё аз ҳамсарони муҳоҷири худ гирифтаанд. Ҳоло дар Тоҷикистон дар умум зиёда аз 12 000 мубталои вируси норасоии масунияти бадан сабт шудааст. Дар Ӯзбекистон низ солҳои охир қисми зиёди гирифторони ВИЧ ҳангоми иртиботи ҷинсӣ сироят ёфтаанд. Ин зани 29-сола аз шаҳри Қӯқанди Ӯзбекистон барои ба дигарон гузарондани вируси норасоии масунияти бадан зиндон шуда, баъди 1 солу 8 моҳ озод гаштааст. Аз кори кардаам пушаймон ҳастам. Зиндонӣ шуданам барои он буд, ки дидаву дониста бо дигарон робитаи ҷинсӣ кардам. Ӯ мегӯяд, дар 25-солагӣ фаҳмид, ки ба бемории ВИЧ гирифтор шудааст баъди робита бо як мард. Бисёр зиқ шудам, ба шароб рӯй овардам, сигор кашиданро сар кардам, ҳама чизро санҷидам. Ҳоло чашмам боз шуд, вале фурсат аз даст рафт. Endi ko'zim ochilganda hamma narsa kech. Ба маълумоти расмӣ, дар Ӯзбекистон наздик ба 51 ҳазор кас ҳамчун мубталои ВИЧ қарор доранд. Дар Қирғизистон 382 мавриде сабт шудааст, ки тифлони навзод дар бемористон ба ВИЧ мубтало шуданд. Яке аз онҳо фарзанди Зайнаб аст. Ин воқеа 18 сол пеш рӯй дод. Вақте пизишк ин хабарро гуфт, ба ман сахт таъсир кард. Дар яксолагии фарзандам хабарро расонданд, дар рӯзи зодрӯзаш. Ба шавҳарам чӣ гуфтанро намедонистем. Писарам ҳамеша мепурсид, ки чаро ман дору мехӯрам. Ӯ намедонист, ки дар чӣ вазъ аст. Мо мегуфтем, ин витамин аст, бихӯр, вагарна калон намешавӣ. Хеле мушкил буд. Ба суолҳои писарам посух додан осон набуд. Зайнаб мегӯяд, доруи фарзандашро сари вақт дод, то масуният ё иммунитети ӯро нигоҳ доранд ва аз бемориҳои дигар пешгирӣ кунанд. Ҳоло фарзандаш дар донишгоҳ мехонад, вале онҳо бо мушкили дигар рӯбарӯ ҳастанд: муносибати ҷомеа. Мардуми мо ҳанӯз омода нест. Дар ҳар қадам бо мушкилот ва монеаҳо рӯбарӯ мешавем. Роҳбарони ниҳодҳо ва кормандони соҳаҳои иҷтимоӣ бояд донанд, ки дар чунин вазъ чӣ гуна рафтор кардан зарур аст. Бояд бидонанд, ки чӣ гуна муносибат кардан дар кор. Ному насаби беморонро ошкор намекунанд, бо рамзи махсус мегӯянд, вале ҷомеаи мо ба оилаҳо шубҳа мекунанд ва мегӯянд, ки фарзандашон он гуна аст, ба онҳо наздик намешавем. Ба гуфтаи мутахассисон, беморони ВИЧ дар ҷомеа ба табъиз дучор мешаванд. Ба ин сабаб баъзе аз онҳо барои ошкор нашуданаш аз муолиҷа даст мекашанд. Бул баягы стигма дискриминациядан кыргызчасы. Дар мубориза бо табъиз баъзе чораҳо амалӣ мешаванд. Мутаассифона, ин душворӣ то ҳол вуҷуд дорад. Корҳои фаҳмондадиҳӣ дар бораи гузаштани ВИЧ хеле муҳим аст. Бояд гуфт, дар вақте аз як зарф хӯрдани хӯрок, даст додан ё бусидан ин беморӣ намегузарад. Агар одами бемор дар вақташ дору хӯрда гардад, қуввати вирус кам мешавад ва барои дигарон хатар надорад. Ҳатто модари мубталои ВИЧ метавонад фарзанди солим ба дунё орад. Соли гузашта тақрибан 40 модари гирифтор ба вирус соҳиби фарзанд шуданд. Эне төрөдү, алардын баардыгы таза бала төрөштү.